салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ҳозир ма шумода як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам. Ҳамаи борошона то 80% скидка кардагиян. Беҳад арзони хушрӯ борошон борои Дубай, марҳамат бозори Корбон, тарафи пажарка, якум ряди магазинои шишагӣ мешавад, дуюм дарвоза 109 магазин, 108 ма бисёр набор мекунам, бари ҳамино 109 магазин. Марҳамат духтаро биёен, беҳад борои нағз ира бинен, охи чӣ абаёи фасон доранд, беҳад фасони хушрӯ. Ҳамаша арзон кардиян. И чанда? Ино 680 мешавад. Ламираж Дубай. Чанд буд пеш? 1100. Ҷойшудаш буд. Тамошобино 1100 сомона, абая 680 сомон шидагай. Марҳамат беҳад хушрӯ, аҷоибот. Ана ино чи? Ана ино 600. духтарако, агар кинои корейскиро тамошо кардагӣ бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯошон саб сафедай пластмаси баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ҳамин компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунед, шумода миёран метиҳанд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чи дига, и хоҳари ма дар ҳамин компания кор мекунад. духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунед, балотон намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ҳамин хоҳараки ҳозир ман мепартом, бинанда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавед. Ина бинед ҳамин хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27000 рублай. Дар 2 ҳафта, дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат навис Мешавад. Ино 1000 сомон будак, ҳозир 600 сомонда метиҳанд. духтароиро бинен, охи чӣ қадр хушрӯй борошон. Марҳамат биёен бо хитон бинен ай пеш. И чанда? Ино 550 мешавад. Ина ё аҷоиб. 900 сомони будан, ҳозир 550 сомон барои шумо. Материалша бинен чӣ хеле фасонай. Ана баъд ира бинен духтаро. Манка двойной. И чанд сумай? Ино 400 мешавад ҷойшудаш. Ина двойной буда 400 метиҳанд. Пеш чанд сум буд? Пеш 850 медодам. 850 сума, ҳозир 400 сомон шидагиҳай духтарако. Барои ҳавай дер накарда биёен, бо иша бинен чӣ хушрӯвай. Иш чанда? Ихе дастонда бигирен. Ина духтарако, ишам фасонай, қисми қафош сиёҳай, аз пеш анаи хелай. Нархаш? Нархаш 450 мешавад, пеш то 900-800 мефрохтад. 800-900 буд, ҳозир бошад 450 сомонда метиҳанд. Беҳад нархи нағз. Ана баъдан бо ҳаст аз анаи модело ҳиҷобо. Ино чанди? Ино 400 мешавад. Инаи бори турецки ҳиҷоби фасони хушрӯ 400 сомон духтаро. Марҳамат рақамошона ма дар рӯи экран мемонам. Касе да доставка дар кор боша, доставкаам доранд. Ана баъд бо ин модела бинен. Иқа модели хушрӯ. И чанд сум? Ино 680 мешавад. 680 сомон. Мана духтарако беҳад моделаки фасонаиро бинен. Ира бо ранги капюшонаш ранги шарф. 680 сомон. Ина духтаро ҳамаш бори Дубай. Ана инаш чи билуриш? 680 нархи оптум додастиян. Магазина бояд холӣ кунанд духтаро, барои ҳавай чӣ намуд боре доранд, ҳамаша бо нархҳои оптови арзон карда додастиян. Ино чандан? Инам 680 мешавад. Материали шолки тоже Мана дубайские. 680. Ино ҳамаш борои қиматӣ буданд духтаро.
нагиридам як маротиба омада хитонай пеш биненда борошон чихе хушрӯай боварӣ дорам ки маъқултон мешава. Мана 680 сомон. Ана баъдан бо ҳаст аз ана ино чандан абая аз ипек духтаро 680 сомонда метиян. беҳад хушрӯча фасон. Мана хоҳишмандо боварӣ дорам бо айпеш биён маъқултон меша. аднатонашам ҳаст. хулоса духтарако ҳамаи тишона арзон кардагиян. ина қисми болорам бинен чихе хушрӯан. эҷадаку блескош наомадестай дар навор вале айпеш беҳад фасонан. ина мудош бо 350 сомон. ина бинен ана ино 350 сомон шидагияй ҳамаш бори Дубай. хулоса духтарако дер накарда биёен. ҳамаи борошон арзон шидагияй. чӣ тавре ки гуфтум такрорам шава магазина бояд холӣ кунанд барои ҳаваи борора ай нархҳои хичонда бисёрша арзон додестиян. мана як бори дигар такрор мекунем. ин навор аз бозори Корвонай тарафи пажарка дуюм дарвоза якум ряди магазинҳои шишагӣ. магазин рақами 109. рақамашонам дар рӯи экран ҳастай. каседа дар корай марамат нависеншона доставкаям доранд. инами ҳамаш абаяҳои фасон. охир бовар кунед хеле нарх ягон ҷода нестай. пушаймон намешавед. баъданаи кожинка чандай? инаи кожинкаҳои хушрӯ сахтакан тоза 300 сомонӣ. хулас бо омадаи пеш хитон бинед бо беҳтар мешава. боварӣ дорум маъқултон мешава. и борора бинен. мана боқии навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. хайр саломат бошед то наворҳои оянда.